салом дӯстон, хушомадед ба канали ман. Имрӯз мо хабарҳои бисёр доғ аз ҷаҳони футбол дорем. Мегӯянд ки Криштиано Роналдо метавонад ба Реал Мадрид баргардад бо шартномаи кӯтоҳмуддат то дар ҷоми ҷаҳон миёни клубҳо иштирок кунад. ҳамзамон овозҳо ҳастанд ки Интер Майами низ мехоҳад Роналдоро ба даста орад то ӯ якҷо бо Лионел Месси дар як даста бозӣ кунад. Тасаввур кунед, Роналдо ва Месси якҷо дар як даста. ғайр аз ин, Атлетико Мадрид ба як бозингари пуристеъдоди аргентинӣ таваҷҷӯҳ дорад. Ин Энцо Фернандес, нимҳиматгари Челси аст. Ин метавонад як гузариши ҷиддӣ ва муҳим барои Атлетико бошад, чун услуби бозии онҳо ба ӯ мувофиқ аст. ҳамзамон Ливерпул ҷустуҷӯи бозингареро сар кардааст ки ҷои Трент Александр-Арнолдро гирад, агар ӯ воқеан ба Реал Мадрид гузарад. Мо дар бораи номзадҳо суҳбат мекунем ва мебинем ки кадом гузаришҳо воқеан имконпазиранд. Ва албатта фаромӯш накунед, дар канали Телеграми ман шумо метавонед беҳтарин бозиҳоро бо сифати хуб тамошо кунед. Бо ман ва дигар мухлисон дар вақти пахши мустақим суҳбат кунед. Имрӯз Реал Мадрид бо Леганес бозӣ мекунад дар Ла Лига. Бозӣ аллакай наздик аст, пас ба эфири мо ҳамроҳ шавед. ссилкаи Телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шунед, мо бошем сар мекунем. Дар чанд рӯзи охир ҳама дар бораи он гап мезананд ки шояд Трент Александр-Арнолд аз дастаи Ливерпул ба Реал Мадрид гузарад. Гуфта мешавад ки ӯ метавонад баъд аз ба охир расидани шартномааш аз Ливерпул равад ва ба Реал ба таври ройгон ҳамроҳ шавад. Ин хабар бисёр мухлисони Ливерпулро асабонӣ кард. баъзе онҳо ҳатто либоси бозии ӯро сӯзонданд. Азбаски мумкин аст Трент аз даста равад, роҳбарони Ливерпул аллакай ба фикри пайдо кардани бозингари дигар барои ҷои ӯ ҳастанд. Яке аз номзадҳои асосӣ ҳимоятгари 24-солаи дастаи олмонии Байер Ливеркузен Ҷереми Фримпонг аст. Ӯ як ҳимоятгари тезу чолок аст ки дар ҳамла ҳам хуб иштирок мекунад ва метавонад ба дарвозаи ҳариф хавф эҷод кунад. Суръати баланд, техника ва қобилияти бозӣ дар ду тараф ӯро ба як интихоби ҷолиб табдил додааст. Аммо танҳо Фримпонг нест. Боз як номзади дигар, Тино Ливраменто, ҳимоятгари 22-солаи Ньюкасл аст. ӯ ҳам бозингари ҷавон ва боистеъдод аст, вале Ньюкасл намехоҳад ӯро фурӯшад, бинобар ин гирифтани ӯ осон нест. ғайр аз ин, Ливерпул имконияти дигар ҳам дорад. Дар дохили даста бозингари ҷавоне бо номи Конор Брэдли аст ки 21 сол дорад. мудирони даста ба ӯ умед доранд ва фикр доранд ки шояд ӯ тавонад ҷои Трентро гирад ва дар ҳайати асосӣ бозӣ кунад. ҳамзамон Ҷейми Каррагер, собиқ ҳимоятгари Ливерпул ва ҳоло коршиноси футбол, фикрашро гуфт. ӯ мегӯяд, агар Трент ҳамчун бозингари ройгон равад, шояд мухлисон ва клуб аз ин норозӣ шаванд, чунки ӯ дар ҳамин даста бузург шудааст. дар маҷмӯъ овозҳо дар бораи рафтани эҳтимолии Трент ва ҷустуҷӯи ивазкунандаи ӯ бисёр паҳн шуданд. ҳама мухлисон ва коршиносон мунтазиранд ки бинанд чӣ мешаванд ва киҳо расман чизе мегӯянд. дар чанд рӯзи охир дар дунёи футбол овозҳои зиёд паҳн шуданд ки шояд Энцо Фернандес, нимҳиматгари дастаи Челси ва тими миллии Аргентина, метавонад ба дастаи Атлетико Мадрид гузарад. гуфта мешавад ки дар рӯзҳои танаффуси бозиҳои миллии март баъзе бозингарони Атлетико ки дар дастаи миллии Аргентина бозӣ мекунанд, бо Энцо суҳбат карданд ва ӯро ба дастаи худ даъват карданд. Энцо Фернандес, нимҳиматгари 24-сола, моҳи январи соли 2023 пас аз он ки дар ҷоми ҷаҳонии Қатар хуб бозӣ кард ва бо Аргентина чемпион шуд, ба дастаи Челси гузашт. аз рӯзи аввалаш дар Лондон ӯ дар маркази майдон яке аз бозингарони асосӣ шуд. хуб пас медиҳад, бозиро мебинад ва ҳуҷумҳои ҳарифро шикаст дода метавонад. сабаби он ки Атлетико ба ӯ таваҷҷӯҳ дорад ин аст ки клуб мехоҳад хатти нимҳиматии худро қавӣ кунад. зери роҳбарии Диего Симеоне, Атлетико ҳамеша бо фишори сахт ва гузариши тез аз ҳимоя ба ҳамла машҳур аст. бозингаре чун Энцо метавонад дар чунин схема хеле муҳим шавад. ӯ медонад чӣ гуна бозиро ором ё тез кунад ва ҳам дар ҳамла ҳам дар дифоъ муфид бошад ва ҳамин чиз сабаби мувофиқ будани ӯ ба услуби Атлетико аст. аммо бояд гуфт ки худи Энцо то ҳол намегӯяд ки мехоҳад аз Челси равад. ӯ бо клуб шартнома дорад ки то соли 2032 амал мекунад ва арзиши бозории ӯ тақрибан 75 миллион евро аст. барои ҳамин Атлетико шояд натавонад ин миқдори калонро пардозад, бахусус бо назардошти қоидаҳои молии УЕФА. аз тарафи дигар, Челси дар чанд соли охир ба бозингарони ҷавон маблағи калон сарф кардааст ва шояд фурӯхтани Энцо ба онҳо
онҳо кӯмак кунад ки тавозуни молии худро нигоҳ доранд. Вале бо назардошти он ки ӯ як бозингари бисёр муҳим аст, роҳбарони Челси бидуни маблағи калон шояд ӯро намефурӯшанд. Чанд вақт пеш ҳам гапҳо буданд ки Реал Мадрид низ ба Энцо назар дорад. Ин нишон медиҳад ки бозии ӯ дар ҷаҳон бисёр қадр мешавад ва клубҳои калон ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд. Ҳоло бошад ҳама ин гапҳо ҳанӯз овозан ва ҳеҷ чиз расмӣ нест. Ҳама мунтазиранд ки клубҳо ё худи бозингар чизи расмӣ гӯянд. Дар ҳамин ҳол Энцо бозии хуби худро дар Челси идома медиҳад ва нишон медиҳад ки яке аз беҳтарин бозингарони ҷавони ҷаҳон аст. Дар чанд рӯзи охир дар дунёи футбол зиёд гап мезананд ки шояд Криштиану Роналдо ба дастаи Реал Мадрид баргардад ва шартномаи 6 моҳ имзо кунад. Ин фикр бо ҷоми клубҳои ҷаҳон алоқаманд аст ки аз 14 июн то 13 июли соли 2025 дар ИМЕА баргузор мешавад. Тибқи қоидаҳои нави ФИФА дастаҳои иштироккунанда метавонанд то 6 бозингарро муваққатан гиранд бидуни шартномаи дарозмуддат. Аз ин сабаб Реал метавонад Роналдоро барои ин мусобиқа даъват кунад. Шартномаи Роналдо бо дастаи Саудии Наср то тобистони 2025 амал мекунад, аммо дастаи ӯ ба ҷоми клубҳои ҷаҳон роҳ наёфт. Аз ин сабаб эҳтимоли он ки Роналдо пешниҳоди Реалро қабул кунад бештар мешавад. Ӯ дар Реал солҳои беҳтарини футболиашро гузаронд ва бисёр унвонҳоро ба даст овард. Дар як вақт инчунин овозҳо паҳн шуданд ки шояд Роналдо ба дастаи амрикои Интер Майами гузарад, ҳамон ҷо ки Лионел Месси бозӣ мекунад. Баъзе расонаҳо навиштанд ки Интер Майами мехоҳад Роналдоро барои чанд моҳ ба даста гирад, то ӯ низ дар ҷоми клубҳои ҷаҳон бо Месси якҷо бозӣ кунад. Аммо рӯзноманигори машҳури футбол Фабрицо Романо гуфт ки ин овозҳо дурӯғанд. Ӯ шарҳ дод ки ҳеҷ гуна гуфтугӯҳои ҷиддӣ вуҷуд надорад ва ҳоло ягон чиз воқеӣ нест дар бораи бозии якҷои Месси ва Роналдо дар як даста. Аз нуқтаи назари футбол, агар Роналдо бо Реал ё Интер Майами дар ҷоми клубҳои ҷаҳон иштирок кунад, ин мусобиқа метавонад диққати бештарро ҷалб кунад. Таҷриба ва моҳоратҳои ӯ метавонанд барои ҳар як даста фоидаовар бошанд. Вале ҳоло то расмӣ шудани ягон хабар ҳама ин овозҳо фақат тахминанд. Дар маҷмӯъ ояндаи Криштиану Роналдо ҳанӯз номаълум аст. Мухлисон ва коршиносони футбол аз наздик вазъиятро пайгирӣ доранд ва интизори хабарҳои расмӣ аз худи бозингар ё дастҳо ҳастанд. Ба ҳамин тамом, боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хайр бордарон. Дар паноҳи Аллоҳ.